салом алейкум ба ҳама бародаро, ба ҳама нафароне ки дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунанд, ҳамроҳи оилавӣ ё ки танҳоӣ. Ба ҳамаи шумо як хабари нав расонданиям. Ин хабар на он қадар нав аст ва бародармон тӯли чандин сол аст ки дар ин ҷо кор кардааст. Личени дандонҳо. Номери телефонаш 99 61 899 61 810 810. нафароне ки мехоҳанд дандонҳои худро, дандонҳои хоҳар, фарзанд, духтарошона, бачаҳошона, худшона, заншона, имна барои нафароне ки намехоҳанд зани худро дандонашро пеши як мардак бурда соз кунанд. Кадоме ки намехоҳам, ман аз ҳамаи шумо эҳтироман хоҳиш мекунам ки дар шаҳри Екатеринбург занак омадагия пеши ҳамин равед. Як занак хирург аз шаҳри Душанбе ба Екатеринбург омада, қати шавҳараш дар ҳамин ҷа кор мекунад. Зубнояй раш у қадар дур нест, дар Таганский рядай. Номери телефонаш як бор дига ман мегӯям, аз соати 9 то 5 кор мекунанд. Агар шумо занг занед то 7-8 бегара меистанд, интизор мешаванд шуморо. Барое ки бисёри шумо кор мекунед, кор меред, дер меоед. Агар лозим шавад барои худи шумо ки баъд аз кор мебинед дер мешавад, аллакай ҳамаи ҷо маҳкам аст, онҳо шуморо дар ҷои кор интизор мешаванд. 899 61 номрашон алан мехегиред. 899 61 810 810. Бародармон Иброҳимов дар Таганский ряд 4 этажда, 4 ошинада кор мекунад. Ҳамаи шуморо интизор аст. То бози дӯстони азиз, хабарҳои нав шавад, ягон беҳбудӣ барои мардуми тоҷик. Ин фикр мекунам ки информатсия важная, барои ҳар яки мо важная. Шахсан бародароне ҳастае ки тамоман заншон аз хона намебирояд, танҳо тоқа. Ба ҳамин хотир барои як дандон дохтан, барои як дандон соз кардан ё пломба мондан, занша туда обратно билет мегирад, Тоҷикистон рӯ мекунад ки дар Тоҷикистон занакҳое ҳастанд ки дандон соз мекунанд, яъне стоматолог женский занаки. Дар Екатеринбург набуд, ана акнун пайдо шед. Дар Екатеринбург якта дар тарафи аму Сенкулучи якта як занаки урус буд, ё ки армян буд, ё вай Азарбайҷон. Пас яъне мо ҳамунҷа мерафтем. Ана акнун ҳозир пайдо шуда дар Таганский ряд мардуми худмонай, мардуми тоҷикай. Раҳмат ба ин бародар ки зан шоварда дар инҷа кор кардестай. Шумо ҳам метавонед обращаться кунед, марҳамат равем. Иншоалло насиб мо ҳам план дорем ки ба қарибӣ равем, як дандон кунем. То бози дӯстони азиз, хабари нав шид, аз канали мо интизор шавед, танҳо дар шаҳри Екатеринбург. Салом алейкум дӯстони азиз. Ягон каса заден, дандони ягон каса шикастен. Марҳамат. Духтуре ки тоҷик аст, оилавӣ, дар шаҳри Екатеринбург кор мекунад, дар наздикии Таганский рядай. Зану шавҳар, ҳардушон хирург, барои дандонотон, оилатонай, хоҳартонай, духтартонай, оилааш дар ҳамин ҷа аст. Як бор дига ман гуфта будам ба ҳамаи шумо, духтури зубной, врач стоматолог дар хизмати шумо. Бародармон аллакай 2-3 моҳ аст зиёдтарак дар шаҳри Екатеринбург кор карда истодааст. Баъзе одамо аллакай раҳматам гуфтанд, мо шунидем ки миннатдорӣ кардан, дандоношона соз кардан. Тамоми намуди дандонҳоро бо нархи арзон, он қадар арзонам не ба нисбати дигар ҷойҳо арзон. Номери телефонаш агар ин хел нишон тиём ҳозир чапа меғалта +7 просто 99 61. Номери телефонша як бор мегӯям 8 99 61 810 810. Дӯстони азиз, агар дандони шумо дард кунад ё ки шумо хоҳед ки дандонтона личени кунед, хун равад, ё ки дандони шумо аллакай курм хӯрда, мехоҳед пломба монед, ё мехоҳед дандони оҳанӣ монед, ё ки садаф монед, тамоми намуди услугои стоматолог метавонед обращаться кунед ба ҳамин бародар.
ҳамин бародар дар шаҳри Екатеринбург дар хизмати мову шумо аст. ҳамчун дӯст, ҳамчун бародар ман ба хоҳару апо ва бародароне ки намехоҳанд зани худро, хоҳари худро пеши мардона фиристонанд, духтури мардона. чӣ ки мо медонем бисёр аз мардуми мо дар ҳақиқат дар роҳи ростанд ва намехоҳанд ки даҳани дандони онҳоро ягон марди бегона ё ки вобшета ягон мардак дандонашона ремонт кунад. мақсад дандонашона ё уколиш кунад ё тамоми баъзе одамо дар шаҳри Екатеринбург ман дида будам ки тӯли чандин соло дар онҷа зиндагӣ мекунанд, не ки барои як духтур ким куҷо мераванд ё ки занаша Тоҷикистон роҳӣ мекунанд, 20,000 расход мекунанд пеши духтури мардона намебаранд. ба ҳамин хотир аз ҳамаи шумо эҳтиромла хоҳиш карда мешавад ки нафароне ки хоҳиш дорем